Ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, мардуми ютуб подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 29 январи 2026 солаи шумо дар канали Саудо ТВ қарор дорем бачаҳо азиз. Ҳамин мошин дар хизмати шумоe. Чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира, чизе боша дар WhatsApp Саудо ТВ барои реклама муроҷиат кунед. Худо хоҳад секунда дамҷа мешавем, навор мекунем. Рақамҳои соҳибхона рӯи экрани шумо мебирояд. Пешай навора сар кардан рақамҳоро гузоштем бачаҳо. Рақамҳои соҳибхона, рақамҳои реклама ҳардуш мондагӣ. Мо дар ки ҷо қарор дорем? Мо дар ноҳияи Ҳамадонӣ, Московский, деҳаи Варашил. Сафаргадо мегӯем ку дӯстон. Сафаргадода қарор дорем. Ҳозира Сафаргадо, пешина Варашил. Навбунаҳода қарор дорем. Чӣ хеле ки дидасен, мардум ҳама зиндагӣ дорад. Ина халқ ҳама зиндагӣ дорад. Навбуна банумайне ки як 10 сол пеш халқ омада зиндагӣ киста хулоса. Ин хонаи мо дӯстон. Дар инҷа 6 сотих замин ай, 3 дар хона, обши 4 дар хона аст ай. 6 сотих замин, хай бараки бо ҳамаш кардагӣ, кладовкаву, ошхонаву, анҷомхонаву, баня, оғил, ҳоҷатхона. Дӯстон нигоҳ кунед, числаи 28-да ма як хонаро навор кардам, пешам портерда. Як детажа ҳай, числаи 28 видеоро бинед. Ана ҳамунҷа бо як хонаи детажа ҳай. Шояд вай бо маъқул тошава. Шояд иш. Далчи навора сар мекунем. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Инҷа стяжка кардагӣ. Роҳи оврав. Прямо. Дарвозаи хайтаки фасони хушр замонавӣ часпондагӣ. Инҷа дӯстони азиз, обши 3 дар 4 дар хона. 6 сотих замин. Пушти хона барои гулкорӣ ягон гулкорӣ кардан. Хуб, ҷои мондагӣ, гирдаш маҳкам кардагӣ. Салбаи фасон часпондагӣ. Так барои как гаражборӣ, барои мошин мондан бо беҳтарин вариант кардагӣ. Инҷа дора об дора, свет дора, кондитсионер дора, кришаи фасон дора. Хуб, нигоҳ кунед. Лайкотона гузаронед, дар канал подписатсия кунед. Бовар кунед, наворои зур-зура ҳамин мондасем баҳри шумо фақат. Ҳамин дастгирӣ шава агар хонаҳои арзон иншоалло бисёр мешавад. Нигоҳ кунед бародари азиз. Аю тараф нишон метем шумода. Баъд ҳамаша як ба як фасон карда мефаҳмонам. Чӣ хеле ки гуфтам дар берун, обши 6 сотих замин, ҳуҷҷатош қонуну қоидааш қатъӣ, об, свет, мактаб, масҷид, то райони ҳамин Московскийра 2 километр роҳ масофа дора. Гирдаш маҳкам. Инҷа мешава хоб кладовка, баня, анҷомхона, оғил, ҳоҷатхона, 4 дар хона, ҳавли стяжка кардагӣ то иҷара. Инҷа барои агарот мақсад ҷои мондагӣ. Ай хонаҳо нишон битем бачаҳо азиз. Хонаҳоро аввал нишон дем, баъд тарафи дигарош менем. Бисмиллаҳи роҳмани роҳим. Инҷа дӯстон калидори мо. Тамошо кунед. Калидор. Просто проекти зур да. Калидор чанд? 1, 2, 3, 4, 7. Калидораш 7 ба Д. 7 ба Д калидор дора. Анаира агар як хона ҳисоб кунед, умуман хато намекунед. Печка мондагӣ, хай метавонем перегородка кунем. Ина дӯстони азиз. Анаира хонаи якум ҳисоб кунед шумо. Кондитсионер часпондагӣ. қуввара ки баланд мекунад, обши ҳамада метада мақсад. Хиликира салқинак. Аҷа дӯстон, хонаи якум мо. Хонаи якум. Шумо ремонтоша тамошо кунед, кадом ҳолат ай. 1, 2, 3, 4, 5, ина ки 6 ба 3. хонаи 6 ба 3 бародари азиз. Абои несте бачаҳо. Хеле галайку хеле кадагианша. Ина дӯстони азиз. Просто хай нархш зурайда, ами ҷои обода як кадар сундаркор савдош кест. Бардои фасон. Хай бо занг зан шояд ба чизи чорай, шояд бе чизи чорай. Якум хона, дуюм хона шид. Инҷа дӯстон спальни. Хонаи сеюм. Ина. Инҷаш ҳам 6 ба 3 бародари азиз. хонаҳои калон.
6x3 шифонер. Хонаи 6x3. اینجا میشه 4 خانه برادر عزیز. 4 خانه холодильник. 1 2 3 4. اینجاش هم 6x3 دوستان عزیز. این خانه هم 6x3. краскаи фасон. каталог фигура. Ана ҳамин ҳолат. Береза дута. общий 4 дар хона. общий 4 дар хонаи фасони хушрӯи замонавӣ кардагӣ ки ҳамин кадо метавонед ки мегирен даромада зиндагиро сар мекунед. калидош хати 5 та мешавад. 4 дар хона. мерем тарафи баракора нишонтон дидем бачаҳо азиз. он каса сака уҷа. нигоҳ кунед дӯстон. гирдаш маҳкам. инҷа бо контрак чӣ кардан ки ягон попши мемонед я чӣ мемонед. ина дӯстон баракӣ ҳамаш кардагиай. стяжка кардан барои ов берун мерава ё ки агарод мерава хулоса. яҷо раҳ кардиян. اینجا باشه کوخنی اینجا که اینجا کوخنی برادر عزیز. نه کوخنی فسان، کوخنی کشاد. تماشا کردین؟ کوخنی کشادی خشروی زمانوی. اینجا میشه بانیا برادر عزیز. بانیا. اینجا میشود دوستان انجام خانه. همشو کردین؟ انجام خانه فسون کلان بلوش محکم. طرف آغل نشان دهیم. آغل حاجت خانه. اینجا حاجت خانه دوستان. اینا حاجت خانه. اینا مردم زندگی میکنه اینجا. خانه‌ای که زندگی کردن سوداش میکنن. سوندار کاره سوداش کردن. اینا دوستان آغلش میکنه اینجا را. اینجا هر کی هسته که علاوه خانه ها اونجا بود. اکی جمان دانشان. انا همین حالات برادر عزیز. یه بار دیگه میگم بچه‌ها لایکاتون رو بذارین در کانال، پادپیس کنید، فکرتون رو کامنتار کنید. نرخ خانه رو انیق میکنید. نگاه کنید. اکی چند سمای خانه 350,000 سومون. مومیت دارم با خدا خواهد. علیشی واریانت کردیت واریانت نیست ها. رقماتون رو خواهی میگذاریم اکا. رقمای صاحبخانه رو میگذاریم. خطون با دالچی زنگ بزنیم مسکنین. طرفی دست چپ رقمای صاحبخانه. اوید همین خانه چی سوال چی جوابای همش خطی مسکنین. فقط دوستان از این کانال ما زنگ بزنین. خدا خواهد مومیت ساز میکنه. بعدا برای قبلی رکلام هم میگذارم چیزی باشه روی کنه رکلام کردن فروش میذارم. امروز چیستا بود 29 январи 2026 سال با شما بود سودا تیوی زنده و سربلند باشین دوستان عزیز. چیستای 28 ما بینین یک خانه یک 4 خانه است. ده اتاجای جای خانه را نبار کردیم. شاید وایش هم معقولتون باشه. چیستای 28 ما زنده و سربلند باشین.